Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Қисса аз зиндагонии ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ҳазрат нақл мекунанд дар масҷид. қисса хеле ҷолиб аст. хоҳиш мекунам то охир гӯш кунед. нақл мекунанд. мегӯяд, шабе ба мероҷ рафтам, ба 7 табақаи осмон, биҳишт ва дузах. вақте баргаштам, бистари хобам сард шудагӣ набуд. яъне чӣ хеле мо медонем, вақте аз хоб бармехезем, баъди 5 сония гузаштан ҷойгаи хобамон сард мешавад. шахсе аз байни мардум хеста мегӯяд, ин дурӯғ аст. чӣ гуна ба 7 табақаи осмон рафтан ва ба дузах, биҳишт ва боз баргаштан муддати кӯтоҳ бошад, яъне ҷойгаи хоб хунук нашуда бошад ва аз масҷид берун мешавад. аз масҷид каме дуртар мағозае буд. аз он ҷо моҳӣ мехарад ва ба хона меравад. занаш машғули либос шустан аст. дар пеши занаш мемонад дар кӯсаи дар даруни об. мегӯяд, занак инҳоро пас ҳозир ман меоям. ҳар ҳафта каме дуртар дарёе буд. дар он ҷо обӯзӣ мекунад, яъне дар об медарояд. вақте аз об берун шудан мебинад ки мисли зан аст, яъне занак шудааст. ҳарчанд меҷӯяд, либосҳояшро пайдо намекунад. дар ин замон марди сарватманде бо аспи худ аз он ҷо мегузарад ва мебинад ки зани зебои урён аст ва ӯро ба аспи худ шинонда мебарад. чанд муддати гузашта хонадор мешавад ба он мард ва ҳамин хел солҳо зиндагӣ мекунад. соҳиби 3 фарзанд мешавад. ва рӯзе боз гашта бар он дарё даромада обӯзӣ мекунад ва мебарояд ки мард шудааст. либосҳояш дар ҷое мондагӣ буд, ҳамон ҷо истодааст. шукри худо мегӯяду либосҳояшро бартан мекунад. давон давон ба хонааш меравад. мебинад ки моҳиҳо ҳоло ҳам намурдаанд. ҳайрон мешавад ва ба масҷид бармегардад. ин воқеаро нақл мекунад. дӯстони гиромӣ, ба қудрати худованд бовар кардан дар кор. қодир ба ҳар кор аст. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.